аз соли 2009 инҷониб бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола дар мамлакат 10 октябр рӯзи фалак ҷашн гирифта мешавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомилӣ Раҳмон дар бораи ин санъати мусиқӣ чунин иброз доштанд: фалак ҳам аз нигоҳи ҳаҷм ва ҳам аз нигоҳи арзишу қимати бадеӣ аз ҷумлаи беҳтарин мероси мусиқӣ аст, ки мо онро бар ҳақ мусиқии шаклан озод, таҷассуми рӯҳи озод ва орзуву омоли халқи тоҷик меномем. фалак мусиқии мардумӣ, фолклор ва эҷодиёти халқ буда, асосан дар намуди шифоҳӣ аз насл ба насл ба мерос мондааст. ин мусиқии суннатии тоҷик, ки дар худ ҳам мусиқии этнографӣ ва ҳам жанрҳои гуногуни мусиқии касбиро аз қабили шашмақом ва фалакро гирифтааст, таърихи хеле қадимӣ дорад. тӯли 17 сол мешавад, ки дар вилояти Суғд ансамбли фолклори этнографии фалаки вилояти Суғд бо 44 воҳиди корӣ кор ва фаъолият дорад. дар вилояти Суғд имрӯзҳо беҳтарин фалаксароён, шогирди шодравон, устоди зиндаёд, давлатманди хол, дорандаи медали хизмати шоиста Донишманд Қутбиддинов дар жанри рубоёти Зарафшон ва жанри фалак Музаффару Маъбуд, Сабур Зокиров ва ҷавононе ки имрӯз ба мо дар ин муассисаи мо ба кор омаданд, ҳаракат карда истоданд, ки ин жанрро омӯзанд аз устодон. ба андешаи мусиқишиносон фалак намуд ва усулҳои иҷрокунандагии махсус дорад. асосан ду намуди фалак, фалаки даштӣ ва фалаки роғӣ шинохта шудааст. имрӯз дар вилояти Суғд низ ба рушди ин санъати қадимии тоҷик эътибор дода мешавад. сарояндагони ин жанри мусиқии суннатӣ ин падидаи нотакрори суннати мусиқии тоҷикро инкишофу тақвиятӣ бештар мебахшанд. имрӯз ин намуди санъати мардумиро мактаби нави фолклорсароён, сарояндагони мумтози тоҷик идома медиҳанд. ба ҳар нафар муяссар намегардад, ки ин жанрро сарояд. лекин имрӯз ҳунармандони ансамбли фалаки вилояти Суғд аз ӯҳдаи ҳамин кор баромаданд, ки санъати фалакро муаррифӣ кунанд ба тамоми тоҷикистониён. умед аст, ки фалаки тоҷик дар оянда низ тавассути ҳунари волои чунин сарояндагон рушду инкишофи бештар меёбад. Мастона Муҳиддилозода, Бузургмер Шомаликов, Музаффар Собиров, Ахбор.